шабе дар осорхона 18 май бахшида ба рӯзи байналмилалии осорхонаҳо дар осорхонаи миллии Тоҷикистон иқдоми байналмилалии шабе дар осорхона баргузор гардид. дар доираи ин иқдом дар осорхона нигораҳои шоҳзодаи Фархорӣ, Маликаи Сосониён Бурондухт, Умари Хаём ва Абурайҳони Берунӣ, дарси устоду шогирд хушнависӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ, навозиши асбобҳои мусиқӣ, фалакхонӣ, ҳунарҳои чакандӯзӣ, шашмақомхонӣ ва оши палав ташкил ва манзури тамошобинон гардонида шуд. ба ғайр аз ин намоиши коҳишҳои бостоншиносии осорхонаи миллӣ, нақшу нигори гулҳо дар дастони ҳино, намоиши олами ҳайвонот, инъикоси фаъолияти тармимӣ ва таҳқиқии осорхонаи миллӣ, шоу консерти сарояндагон ва шоу маҳфили кӯдаконаи Космоленд гузаронида шуд. сафоратхонаҳои муқими Душанбе низ гӯшаҳои худро ташкил намуда буданд. чорабини шабе дар осорхона иқдоми байналмилалӣ аст, ки аз соли 1997 инҷониб таҷлил мешавад. ҳадафи он фароғати шаҳрвандон, нишон додани осорхона ҳамчун макони фарҳангӣ, ҷалби бештари ҷавонон ба тамошои осорхона мебошад. дар Тоҷикистон аз соли 2013 пас аз ба истифода додани осорхонаи миллии Тоҷикистон ин иқдом роҳандозӣ шудааст. ёдовар бояд шуд, ки ҳама соли 18 май рӯзи байналмилалии осорхонаҳо ҷашн гирифта мешавад ва аз соли 1978 инҷониб 150 давлати ҷаҳон ин рӯзро таҷлил менамоянд. Идибеки Саид, Осорхонаи миллии Тоҷикистон, Душанбе.